бо дарки хатар аз эҳтимолияти бемории коронавирус имрӯз низ чун рӯзҳои дигар роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ бо ҳайати шахсии шуъбаи махсуси карантинии милитсияи вазорати корҳои дохилӣ вобаста ба пешгирии вируси COVID-19 ва боз ҳам корро ҷонок намудан дар ин самт вохӯрии судманд доир намуданд. Зимни вохӯрӣ роҳбари аввали вазорати корҳои дохилӣ аз хатару паҳншавии бемории коронавирус аз методу усулҳои пешгирӣ, истифодаи маҳлулҳои безараргардонӣ, тоза нигоҳ доштани муҳити атроф, гигиенаи шахсӣ ёдрас шуда, аз вазъияти кишварҳое ки аз таъсири ин беморӣ ба мушкилии ҷиддӣ рӯбарӯ гаштаанд ҳушдор дод. бо дастури вазири корҳои дохилӣ он ҳайати шахсие ки барои поксозии муҳити атроф ва бо мақсади пешгирии бемориҳои сироятӣ дар хиёбон, гулгашт, боғу истироҳатгоҳҳои фазои кушод, майдончаҳои варзишӣ ва байни маҳаллу шаҳракҳо чӣ дар пойтахт ва вилояту ноҳияҳои мамлакат фаъолият мебаранд, бо либосҳои махсус, ниқобҳои босифат, пойафзолу дастпӯши резинӣ, дастгоҳҳои маводпошандаи кимиёӣ таъмин карда шуданд. чуноне дар гузоришҳои пеш аз ин иттилоъ дода будем, бо дарки хатар аз эҳтимолияти паҳншавии коронавирус ва ҳифзи саломатии шаҳрвандон, роҳбари давлат ва шаҳрдори Душанбе дастгоҳу таҷҳизотҳои муосири зидди вирусро ба сохторҳои марбута дастрас карданд, то фазои моро иҳота карда поку орӣ аз ҳар гуна хатарҳои экологӣ бошад. мавриди зикр аст ки ин вобаста аз он автомашинои махсусе ки дар ихтиёри вазорати корҳои дохилӣ мавҷуд буданд ва онҳо дар чорабинҳои безараргардонии зидди вирус истифода мешуданд, иловатан боз 2 адад автомашинаи махсуси дезинфексионӣ ба мақомоти корҳои дохилӣ дастрас гардид. гурӯҳҳои махсуси доимо амалкунанда аз ҳисоби кормандони шуъбаи махсуси карантинии вазорати корҳои дохилӣ бо ҷалби дигар ҷузъу томҳои мақомоти корҳои дохилӣ ва сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе чорабиниҳои дезинфексиониро бар зидди бемориҳои сироятӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва вилояту ноҳияҳои кишвар идома дода истоданд. бо супориши вазири корҳои дохилӣ оғоз аз имрӯз 3 баст гурӯҳҳои махсуси дезинфексионӣ баҳри безараргардонии муҳити атроф аз эҳтимолияти бемориҳои сироятӣ аз оғози рӯз то соати 2 шаб ҳамеша фаъолият карда, умедворем дар заминаи чунин фаъолияти поксозии кимиёӣ саломатии шаҳрвандон аз ҳама гуна эпидемия ва вирусҳо ҳифз мегардад. новобаста аз чунин тадбирандешиҳои мақомот, шаҳрвандон низ дар чунин марҳилаи ҳассос аз дастури табибон хуб истифода намуда макони зист, коргоҳи худро тоза нигоҳ дошта, гигиенаи шахсиро дар сатҳи зарурӣ риоя намоянд. агар ҳар нафаре аз мо бо рафтору амали нек дастҷамъона якдил бошем, чунин иттиҳоди бузург метавонад бар зидди ҳама гуна хатарҳо пирӯз гардад.